Ними умр, ними нафас бар абас намегирӣ. Агар насиб набошад нафас намегирӣ, намегирӣ. Ҳадиси доду гирифтааст ҷумла кори ҷаҳон, надода даст зи дасте зи кас намегирӣ, намегирӣ. Маҷӯй меваи хоми тамаъи боғи ҷаҳон, Худо гар надиҳад хору хас намегирӣ. Шикаст қолаби дил озараш даъво чист? Даъво нест. Уқоби хостаро бар қафас намегирӣ, намегирӣ. Шикаст қолаби дил озараш даъво нест. Бебахшид, уқоби хостаро бар қафас намегирӣ, намегирӣ. Ашк гавҳар мешавад дар дидаи гавҳаршинос, набзи ахтар метапад аз синаи ахтаршинос. Ошиқ аз бӯи шароби ишқ сархуш мешавад, ошиқ аз бӯи шароби ишқ сархуш мешавад. Қимати соғар шиносад бо нафас соғар шинос, қимати соғар шиносад бо нафас соғар шинос. Хоксорони ҷаҳон аз хок зар меофаранд, хоксорони ҷаҳон аз хок зар меофаранд. Қадри зар заргар бидонад, қадри зарро заршинос. Қадри зар заргар бидонад, қадри зарро заршинос. Қадри неъмат баъди неъмат ғайри оҳу нола нест. Эй қадри неъмат баъди неъмат ғайри оҳу нола нест. Марги модар мекушад, марги модар мекунад фарзандро модаршинос. Озараш озар надорад зиндагӣ бе нури ишқ, озараш озар надорад зиндагӣ бе нури ишқ. Оташи ишқ аст дар хокистари озаршинос, оташи ишқ аст дар хокистари озаршинос. Ашк гавҳар мешавад дар дидаи гавҳаршинос, набзи ахтар метапад аз синаи ахтаршинос. Ошиқ аз бӯи шароби ишқ сархуш мешавад. Ошиқ аз бӯи шароби ишқ сархуш мешавад. Қимати соғар шиносад, бо нафас соғар шинос. Қадри зар заргар бидонад, қадри зарро зар шинос. Қадри зар заргар бидонад, қадри зарро зар шинос. Аз номи ман ба номи ҷавонӣ салом гӯ. Ҳар шаб зи худат бипурс, агар ту мардӣ, имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ? 100 бор бадӣ кардиву шарми ту наомад, некӣ чӣ бадӣ дошт, ки як бор накардӣ. Аввало ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, умедворам, ки хубу бардам бошед. Бо шумо ҳастам банда Ҳусейн Нуриддинов аз канали мову шумо, канали фикри шумо. Иншоаллоҳ дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Агар мо дар фикри якдигар набошем, бовар кунед, обод намешавем. Бародар агар фикри бародараша накунад, ако фикри додараша накунад, укоша мақсад, обод намешавем. Дӯстои азиз, биёед ҳамакаса дастгири якдигар бошем, дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии ватани азизамон Тоҷикистон бошем, дуогӯи падар, модар, дуогӯи ватани азизамон Тоҷикистон бошем. Дӯстои азиз, нав бо дархости дӯсто Инстаграм даромадам. Ростӣ бо ин хабара хеле мақсад кофту ков кардам, ки рост бошад, баъд баҳри шумо пешкаш кунам. Ҳамаи мо мешиносем Ҷонибек Муродова, дӯсти бародар шодравон, рӯҳашон шод бошад, Дамирбек Олимов. Дӯстои азизам, Аллоҳ хонаи охирати ин бародари азиза обод кунад. Ба падар модари бародари азиз Дамирбек Олимов сабри ҷамил, ба аҳлу оилашон, ба фарзандонашон Аллоҳ сабр диҳад. Хонаи охирати бародар обод бошад. Дӯстои азиз, ҳамакаса дуо кунем дар ҳаққи Дамирбек Олимов. Ва дӯстои азиз, ман ҳам низ хостам, канали мо ин қадар мақсад канали калонам нест, инстаграмам мисол иншоалло бо история мекунем. Инстаграмо 400-ами 500-та подписчик дорем. Дӯстои азиз, хостам канал ба мақсад бо аз тарафи шумо дастгирӣ шавад. Иншоалло як рублам хайр кунем барои фарзандони бародар Дамирбек Олимов. Иншоалло Аллоҳ хайри ҳар яки шуморо ба даргоҳаш қабул кунад. Аз истории Ҷонибек Муродов дидам, мақсад ин хабар рост аст. Ҳама дар Инстаграм мақсад поделиться доранд картҳои ба номи падари Дамирбек Олимовро. Ман низ дар охири навор мегузорам. Дӯстои азиз, касе метавонад дастгирӣ кунад. Дар ҳаққи бародар дуогӯ бошем, дар ҳаққи ҳамаи мусофиро, ғарибо, дар ҳаққи ватан модар дуогӯ бошед, дар фикри якдигар бошем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту. Бори дигар салому алайкум, дӯстои азиз, навора давом медиҳем. Кор дар саҳифаи аслии Ҷонибек Муродов дар Инстаграм метавонед даромада, дар он ҷо низ саҳми худро гузоред. Пахш мекунем ба суратҳисоби падари шодравон, рӯҳашон шод бошад, Дамирбек Олимов, падарашон Ботур Олимов. Метавонед инҷоро хонед, дӯстои азиз. Инҷо кортҳо мақсад навиштаҷот ҳаст, номрои карта, яъне корти Ботур Олимов. Инҷо низ корти миллиашон аст. Дӯстои азиз, метавонед дар саҳифаи аслии Ҷонибек Муродов даромада мақсад саҳми худро гузоред. Инчунин боз ба истории Ҷонибек Муродов назар мекунем. Кони шаҳду ангубинам, хуштаринам, беҳтаринам, бачагӣ.